Так, салом алейкум, братва. Барнома дорем, як барнома дорем дар инҷа дар Telegram ман запис кардастам, дар Telegram занг задастам, ӯ бо WhatsApp ҳам доштам. Дар Telegram занг задастам, аз чӣ хотир? Аз хотири оне ки ҷабридаи мо 35 нафара як бора барои хотир прямо дар телефон ҷо карда намешавад, барои хотир через группа кардастем. В общем, ҳоло админо мебуроянд, ҷабридорам хабар метиҳем, аз ҳамин хотир ҷа чиста барнома мегзарад, ягон бародарои дига боша, занготуна намекушоем, хафа нашем. В общем, салом алейкум бардора, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам ман, муаллифи канал Муҳаммад Паланг. Имрӯз якшанбе. Видео аз рубрикаи ҳаёти муҳоҷир. агар ки дар шумо фитабочка, ҳиҷома ва массаж лозим бошад, шумо метавонед ки ин корро дар ширкати Шифофармо бо истифода бурдани промокоди SM Шарипов бепул бикунед ва ҳамчун доранд доруҳои гиёҳӣ марҳамат. пиштаку тамемола, поҳо тамемола, занг бизанед. равғани шуруғ яъне мурча ва спрей депилятсия аст ки метавонад мурҳои нолозими шуморо бартараф кунад. ин чӣ хубӣ дорад? Спрей депилятсия барои нобуд кардани мӯйҳои нолозим бе истифода бурдани ягон теғ ва равғани мурча бошад барои ҳамешагии решаи мӯйҳои нолозимро қоқ мекунад. агар мехоҳед шумо заказ кунед, дар WhatsApp-и мо нависед. занг бизанед, бизалайк. ва одаме ки мо дар бораш гап мезанем, мушкилиша гап мезана, и ҷабрдидаҳай. лекин мо суҳбати бародара тавассути на ин ки занги як ба яки телефонӣ сабт мекунем, балки через занги Telegram канал. барои чӣ хотир? барои хотире ки чихе дар аввал гуфтам, ин одам аниқтараш ин одам неву, ин одамо. яъне ки мо 35 та ҷабрдида дорем як бора дар як видео. ҷолиб шуда? аз ҳамин хотир лайка фаромӯш накунед. оғоз мекунем. ҷабрдидаҳоро вообще-то ман намешиносам, неки озиҷа ҳамаша алав шинохта кушодан дар кора. якташа ман мешиносам. дигаро шаваё ҳозир беидаят занг занем ки шуморо ажда дорем брат, дар Telegram канал эфир даем. худ ба ҳамин аккаунт медорӣ? хай ба ҳамин аккаунт дорем, маш то ба бидем хта барои ки ҳозир дестам, ди касе ки ҳаст дар байни шумо нестин. хтам кофтестам, ман дигаро ку намешиносам. тайёрем? Telegram канал ссилка роӣ кардам та? дуромади канал. бача гуфтӣ ки тайёремо. гуфтӣ тайёремо ку брат, ман ҳамаро гирён кардагим, запис рафтест. ссилкаи Telegram канал дар якум комментария закрепи чидагиай. ҳамчунин одамое ки бештари вақти худшон дар тамошои варзиш мегзаронанд, шумо метавонед ки вақтона дар шуғли дӯстдоштатон ба фоида бигзаронед ва ҳамчунин бидроед Telegram канал ба наздикӣ дар бораи премиум каналам дарагдор мешен ва ҳам бисёр хабару чизое ки дар YouTube намебарояд ё ки дер мебарояд дар Telegram ҳаст. яъне ки агар дар YouTube ман ҳар рӯз видео кунам, дар Telegram мумкин аст ки дар як рӯз чанд бор публикатсия шавад. охи фарқ надора браҷон, дар Telegram медоранд, ҳамаш прямой эфир ҳамаш медоранд, пайваст мешаванд, чақчақ мекунем, баъдан ман запис мекунам, баъд барномаш мекунем. наумед гӯш шумо ай сарака. اینم خیلی براتو کار. اینم جا عیال و راضی شاد میکنم میبینیم کیان گفتم. بعد فقط نگاه کنید چی نمونده وقتی که یاد اومدن بعد با خاموش کردن در کارای بی‌زبیده براتو. کیا یگان کس دست واردش که بشه اگر کشوشون. ما تاگدا کامera پاوزا میکنیم. کامera کلونا هوزی. کامera کلونا پاوزا میکنیم. جاش ما خرچ کردن میگیریم. کسی سوال دنیا دست بردارم. ما شما در گوش میشنوید سم گپ زدم. سلام علیکم. و علیکم السلام. так و علیکم السلام. کجا مامو جبردو کی گفت بودین مامو آدمای مقصد. اومد کدومشی قدیما گپ زدگی یا کی دیگرو؟ نه ما دیگرو مقصد دو قد شما عبدالله گردید. Так, все, я достам громком камера основной, ма. Все, тогда ки админо фақат ҳамин бачаҳоро гирён кунед. барномаро мо камера гирён. ақсира биёз кистан гирён. камера ма гирён набардор. Салом дӯстои Палангу, ассалому алейкум. Хуб, салом алейкум. Кияй лишни ра бикшен? Салом алейкум. Брат, хит аям ҷабрдоӣ?
рома О, хоб як кас буд дигароша гирён кунен абдулло аз амо بچه اوزو را بزنین дуюм кас اوزو را بکشین بچه. лишниёро ҳамаро кишен бачаҳо лишни овозо ки касе ҳаста бикишен بکشین اوزو را بچه. касе дар пешаш я телефони дигар гирён най бо гирён кардаги овози ма дар хидмат омадеста бикишен брат так ایتا تا چند کسی قبول میکنن چیکن؟ и беохира биё дав рафтем так всё 4 кас ки буд бо дигариш هسته با عبدالله که اگه عبدالله دیگری کجا ده؟ хоб ки ты мешиносишон ай никошон кушоемшон дани мамен 59 касай ай дурунш чанд кас ай бачаҳои хму ай бачаҳо ҷабрдида боша бачаҳои ҷабрдидо бошен ягон смайлик рӯй кунем мақсадиё бифаҳмам نه مقصد همینجا گوش کدیست چیان یا بچه دیگه قدیم هسته میگه که ما مقصد گوش میکنم не ма фарқ надорад тавош то ки шумо оне ки шумо мебироен гап мезанен кадом бед мебироен ё ки намебироен и ай хитона и чизи хитона барои ки ҳами абдулло гуфтаа ки мо бояд ҳама каса гап занем мақсад дар худ шумо касе мебироя гап мезана касе ки намебироя ихтиёр дар шумо ай ма мисол и чизи обязательный нест просто акай муҳаммад иҷада ихелайда мо бисёрем мо группада будем 35 одам ҷабрдида по факту метарсанд ки пули худшона мақсад талаб кунанд ха ки асосан ҳамин мошинико аз ҳамин истифода мебаранд медонӣ яъне ки мешава ку вақтҳои пештар чӣ хеле ки буд ягон занака таҷовуз мекардан ягон духтара таҷовуз мекардан ягон ҷо намебаромад медонӣ чӣ ба ай буд ки бубурӯя бга ки таҷовуз кардиян ҳозир як хел мардакои мо ҳамхелӣ шидагиям ба мисли духтарора таҷовуз мекунанд изо мекашанд бурӯян гап зананд ку фребшон мекунанд бу хапан шиштиян гап ягон изо мекашанд бурӯян гап зананд бале гапи ма камтар сахт мераса хафа нашен лекин кардан фребтон кардан бурӯен гап занед аз ҳақ ҳуқуқи худтон талаб кунед дифоъ кунед чӣ ҷои тарсу изову шарми дигар шай кор шуд фребтон кардан маладес далчи рафтан дар кор ҳамадро омадан сар кунем лучи биё коми касе дигаре боша агар ки дар чат куш шиданӣ боша дар чимон куш кунем ما دو نفر مقصد اینجا در قدیم امرم هسته худат ҳарди шумо не беғарз аз ами се касе ки даромадаги қайхи 4 кас бо ягон касе дигара пайваст мекунем ҳамуз данчо ки даст вардоштагира ҷиқен мо мебинем айҷа агар бошунам бачо همین تو خدا گروه گفتم میدونی سیروزین هم بیاید хай надроянд худо худаш мақсад ки шанс аз даст натенида ҳар рӯз мо хеле имконият надорем ку чӣ кунем акай муҳаммад шумо дар оҳамат кунем ки мақсад муроҷиати моро рад накардем қабул кардем мо миннатдорем ҳамқа саломат бошед ну чӣ тогда оғоз мекунем биё ман рӯчи сар кунам всё сухан ба худат абдулло ман забиров абдулло исроилович ай шаҳри новосибирск ай российская федератсия муроҷиат кардистам мо соли гузашта моҳи сентябр маро шинос кардам бо раҳмонова мавлуда ҳакимҷоновна соли таваллуд рӯзи мақсад таваллудуш 22/01/2000 таваллудуш дар шаҳри азарбойҷон қарор дорад гражданка тоҷикистона тоҷикай шавҳараш азарбойҷонай фирма дорад одаморо виза мекунанд роӣ мекунанд тарафҳои европа мисол дигар ҷо мо бовар кардем ба ҳамин кор мақсад ҳуҷҷатҳоамонро супоридем ваъда кард ки течение 2 моҳу 2.5 моҳда тайёр мекунем аввал 50% пул метиҳем договор ҳамин буд ки 50% платид мекунем $1,500 ба договор ҳамин буд ки 50% платид мекунем ман гуфтам апа надорам рости гап шароит ҳамита нест мақсад биё ҳозир қабулша будем баъд ними кора кем бо 50% чӣ мекунем гуфт майли 21 сентябри соли гузашта перевод кардем да картаи шуш ҳозир мегӯм чекорама бинум инҷада чек да 21 да перевод кардем хай 300 чанд доллар будем хай расходи сусу бо айбайн гузашт 3-4 моҳ ака ҳайдагирим ина приглашениятон бромад хай приглашениямон роӣ мекунам мегӯяд хай бе 50% чику бо 39,000 чанд қайга переводш мекунам рости гап ака да чӣ мара қар мекунам мара да ой қар мекуна ки ман кор мекунам официально пули гудак пули мегирифтам 20,000 чанд қа
не ки болои ҳамиқа фаҳмон кард. Ман гуфтам ки апа агар ҳами кори мо мешидани боша, ман зарани ӯ волид кунам ки мақсад правилаи ҳами вақте официально Россияда кор мекунӣ, бояд 2 ҳафта зарани ӯ волид кунед, 2 ҳафта бояд кор кунӣ, баъд ӯ волид кунед. Не ки гуфт ака бемалол волид кун, корот буд мешавад. Не ки ӯ волид кардам, ай пасобия шудам, ай ҳамаи чи бечиз шудам, залал дидам, бо ӯ қабул додам, документ кардем исуса. Охирда ҳичи. Айбан 1 моҳ 2 моҳ мегзара, апа чӣ шид кори мо, группада менависем, мега ки ака ина имрӯз меа пага меҳамта ваъда кард, 6 моҳ айбан гузашт. Баъди 6 моҳ хес гашт гуфт ки вақте ки приглашениеро пард кардам, баъди 3 рӯзи приглашение гуфт ки акои Абдулло ба фикрам кори шумо намешавад. Хай баъд гуфтам чӣ хел, гуфт биё айсарака супордем. Хай айсарака супордем, ҳамта кашола кард. Гаштам гуфтам ки апа ай баҳри ҳамн документот гузаштам, ман пула айбан қарз кардам, ҳамин кора кардам ки ман барам айпаи зиндагим шавам. Хез гашт ки пулотон возврат мешавад. Баъди 21 ҳами календари рӯз мақсад 21 рӯз гашт, ягон кора чӣ накард. Шавҳараш гашт гуфт ки Самир менависем дар WhatsApp ҷавоб наметиҳад. Сообщениёро мехона, ҷавоб наметиҳад. Гашт гуфт ки Абдулла гуфт мои должность, мақсад ман кардам, гуфт приглашениятон омад. Вақте ки 3 рӯз приглашение меяд, ай 3 рӯз пас занаш мегарда мега ки ака Абдулла кортон намешавад. Хай амира чӣ хел бовар кунем ин ҳози ҳамое ки роӣ кардам, приглашение ӯ ҳамаш падёкам. То ҷое мо медонем 120 нафара фреб кардаги ҳамин инсонҳо. 120 нафаре ки шумо 35 таш қатъи дар алоқаин. Шумо ҳамира аз куҷо ёфтин? Моро бо ҳамин як бачаи тоҷик шинос кард. Ӯ аз куҷо ёфтае? Рости ман медонам. Ӯ бачаи тоҷик вақте ки ин кора ба МВД рафтам, обращаться кардам, ӯ бачаи тоҷик маро заблокировать кард. хоб биё бо далши саволоро бо аз дигаш мепурсем. Ами хеле рафтан мегирем ки бародари дигари баъдӣ. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум ассалом. Хитам паштӣ ба фикрам ҳами хеле значит. Ҳамин академо соли гузашта моҳи август буд ака дар телеграм группаи кор ба тарафи Европа ҳастай. ҳамуҷо ака мо ҳамҷа як бародари тоҷик моро ҳамира тавсия дод. Инами мавлудара. Моро ранги инами ака ҳамхали шудем, мақсади Якутияда будам ака. Дар ҳами Россия қарор доштам. کاری مرا میگم 100% بود. خستیم اکا در 31-33 هزار تا بلیط گرفتیم. خیلی منکر گفت تاجیکستان بریم باید شما چی گیریم. نشودیم از گیریم بریم اپوستل کنیم دکومنتاتون زاویدیات منکر چی ما نمخری خستیم راسپورت کردیم 33 هزار تا بلیط گرفتیم کار منافات افتیم رفتیم تاجیکستان دوشنبه. مخمرم هم دوشنبه. آیام جو اکا رفتیم دکومنت کردیم یک هفته داودا کردیم سیستم دکومنت رو کردیم سرگردان کردیم اینای روز اینا پگا و چیاتون میگیرم اینای روز اینا پگا انتری 2 ماه دیگه گذرونده که ماه یانوار شد ما 6 یانوار با قرض شدیم با قرض کردیم خستیم ابرم با یاکوتیا اومدم که مقصد که در بعد قریب مورم دیدم $1000 که او بیتکای دادیم یعنی نمی انسانو کنساف در نتیجه چی میگن؟ کورا یعنی که چی پروست اسویاز میبروین یا که چی وعده کردن میگن که میشوه که تا ماهی تا جایی که میدونم تا ماهی مارت بود بعد ماهی مارت بفتیم یا ماهی فیرال بود بعد دیگه واقعا علاقه دا برومدگی نیستن سیاه زینم خیلی کشتگیه نمیدونم چهار نکردیه چیکار کردیه واقعا افید نمیته مقصد اینستاگرامش ده هست اینستاگرام در من سفین را افید نمیته واتساپ یگون چی افید نمیته. Так, салом алейкум бародари поёнгӣ. Ана худат чӣ гуфта метавонед дар ин бора? Саволи ҷолиб ман мехостам пурсам аз ҳаматон, хай бояне бародари поёнгӣ пака эс рома гап зидаги нестай. Дар асоси чӣ шумо инро бовар кардин? Чӣ сабаб шуд ки шумо бовар кунед? Савол мадака. Рома. اکا از راه خطاب کردم. روما. ما برادر ایمرم همین خیلی شدگی ما 3 نفر بودیم. در اساس چی شما را باور کردین؟ چی یعنی چی شما را کفالتی درست بودن کاری را داد؟ چی سبب شد؟ ما برادر جان یک
ма бародар мара як ҳами як бача буд ай кароч колхози Россия Дусмурод ном дорад, мара тавсия дод ки ҳами одам документ овозои ман нест ҳаст овоз шунавидастем омадед сар овозои ман нестай ӯзи ҳастай бародар ҳаст аз худ ҳастай мутра шунавидастем гап зад бепарво овозои овози ман омадестай овоз аста бале гап овозат ҳаст мара мегум ку як бародар буд ай колхози Россия буд мара тавсия дод ки ҳами духтар кора буд мо чанд нафар одама роӣ кардагием мақсад ҳами кори ҳами одам дуруста ягон каса фреб намекунад мо ҳамуа бовар кардем да ҳами одам гирифтем да ба чанд қатима худум 3 нафарем обши $3,000 $3,500 додагием ҳами мавлуда да морам ҳами хел фреб ваъда Узбекистон роидмо кард дар Узбекистон рафтем мақсад дар Узбекистон мора дурӯғ кард ки ваёи шумо очиратотон Узбекистона не ки дар уҷа Тоҷикистон буда баръакс мора иҷа роӣ кард мо расходи бисёр кардем омадем хай ҳами обши таи $4,000 3 нафар мо ҳам хел расход кардагием як шавҳар дора ӯ Самир ном дора ӯ ҳам ҳами кора мақсад қатъиамо ҳардаш ҳам хеле кор мекунанд ай оилаш тоҷикора меёваву через ҳами худаш мақсад шуша даи кор хуш мекунад ҳами хел ино мошенниканда ҳамира хоҳиш мекунем ки ҳами амнияти Тоҷикистон ҳами кора бибинанд чораша ҳами мисол айдами ҳами кор шаванд ҳами мошенника дастгир кунанд охир бале ин кора бояд одамо бисёр дар иҷа чунки ҷабрдида хеле ҳам шумораш бисёре ва ман бовар дорам ки масъаларо мебинанд мумкин ки ҳамин видео ҳам яке сабабҳои сарусадои ҳамин кор шава ва бо тезтар бинанша лекин ман дар ҷолибии ҳамин ситуатсия худ шидан мерава яъне ки дар умум бисёри шуморо як чиз чӣ мекунад якҷоятон мекунад ки шумо дар любой кас бояд дар як ҷо ба як кас муроҷиат кард бояд як сабаби боварӣ кардан ба ӯ бошад мисол агар ман як ширката реклама кунам ту метавонӣ ба хотири ман боварш куниша лекин шуморо ҳар мисол наи бародари бологӣ аз сайт гирифтагия наи бародара як каси дига ва трам ба як через шиносо омадем ҳамун шиносои шумо киянд вообще ки шумо хеб ба дили пур бовар кардагиен чӣ гуна шиносаи шумо даваю мара мисол як хештавори оилаам буд вай мара вақте гуфт ки ҳамихе тавсия дод ки ман одам роӣ кардагиам дар ҳамин ҳолати вай гуфт ман одам роӣ кардагиам баъд ӯ одам ман бовар кард ман гуфтам ки як бор номеродам роӣ кардааст аки ба гуфти ваё охир роӣ кардагия атак ӯ одамо чунам ба фикрам ки роӣ кардагӣ нестанд ӯворам ҳамаи чизои дурӯғ бисёр гуфтанд дига ман ҳамун ӯ одамам бовар накардам ба қатъи худаш прямой биромадем ҳамин ҷа ҷолиб мешавад ки ози хай дигарошам пайваст нашидан ҳамин одамои коли шумо мегӯяд ту гуфтӣ ва бародари Абдулло Бологӣ ҳам гуфт ки через шинос гирифтагия ҳамонро ягон бор присидагиен ки бача ту дар асоси чи амира ба ман тавсия додӣ ва вообще худ ту бовар мекардӣ ё ки ту худ кор кардагӣ нисбат ба ҳам ё ки медонӣ ки ягон одам кардагия ки ту маро тавсия додистаиша оё присидагиен ягон чӣ мегӯяд ман присидам гуфт компания надёжная и хеле хай бовар хадидем компанияшон действительно мисол видеора нишон дад хай чи хеле фасон чиз мақсад пушокоем чи хеле гуфтак официальная мақсад ки ҳами хел мо бовар кардем рости гап чӣ гуфтаниам мақсад муроҷиат ба вазорати корҳои дохилӣ мақсад муроҷиат ба амнияти чиз Тоҷикистон мекунем ҳами тари шахсоро чӣ накунад беназорат ман рости гап бо тариқи электронии почта заявление нависта будам ба МВД шаҳри Баку баъд аз заявление навистагӣ ман рафтам ба офисёна мақсад чӣ кан дар группа гаштам ки касе айноми ман мақсад заявление нависта ман гуфтам ман навистам дар группа даш бачаҳоро менавистам ки ҳамиҳо фреб мекунанд оли кубесе мо визамона бигирем баъд ки хай кишид бо мақсад бо навбати шумо давра мегуфт группашо мақсад маҳкам мекард ё ай группа чанд бор группаро маҳкам кард баъд гирифт удалитам кард ай группа шумо бояд куҷо мерафтен кадом кишвар як бурда хотиррасон кунем ман бояд Англия мерафтам ҳар кадом ҳар ҷон ба фикрам бале
همه هر دو. تو خود کجا میرفتی برات بلوگی؟ ما رامتا انگلیا وعده کرده بودم. روما چی؟ همین عجایبش ده همین ایتون عجایبش ده یا باید لیتوا میرفتم، لاتویا لیتوا میرفتم. لاتва короче морам литва бояд мебурд. یعنی که هر یک آدمی که کجایی که ژولانی داره تمام ما میتونیم شما رو کرده سومتیم تمام سش خیلی حلش میکنیم. اساس باوری در چی شده که او اکا رکلامشون ما دیدیم اکا официально ба гуфти чун реклама кардагӣ офис дорам 5-6 та коргар дорам шуш ҳаму бигем шефи ҳаму офис худиш да ҳамҷа официально кичам коргари ҳамҷа бо 3-4 кайдига мақсад ҳамҷа ҳаму азарбайҷони нишон додан реклама кардан ширкатшуна мози видео чака бо групп ҳайқат номахай патос кардем бози шумо да мепардом шудашави ҳами офисшуна бо реклама кардагиам полиси ҳамхели 5-6 та бастун официально коргар дорам мо ҳамура дида бигем бо бовари мо ака бигем هم اول یکم جهت یگان بلوگر توجیک خیمو رکلام کردگی هستن شون بلوگر توجیک من ندیدم نه وای خچا وای نمیکنه نمایش نمیتیه در هیجو وای مثال در تاجیکستان دنیاشا پول نی برآوردگی در یگان قید تاجیکستان خچا موندگی نیست همون خیلی کردگی هست که رنگ سوزان در درون که نویش تاجی گفته خیلی کدگی که مقصد و نتونن یافتم من مراجعت کردم راستیگه مرا در معلومات شخصیش در بارش تو چی قدر میدونین؟ نام فامیلش هم میدونین نه؟ شوش هم میدونین؟ درست؟ просто کفالت میدونین در چی بود؟ که محمد ما همچون مسلمان گفته باور کردم کلینوس الله میگفت میواش دکومنت все будем ما در همین روزا یک چیزای خیلی فکت چیده است با مثل این لانگولی که قسم میخوره به نام الله که یا آدم LGBT میگه یعنی که این چیزا باید ما در نشان بدیم ما باید ببینیم که زمان همین زمان شدگیه که نباید قسم باور کنی این همیه خیلی که باور کنی روی کردگی همیه این همی عروس شب دایکو بچه های پالا بشه پلنگو بگیرین ایره короче ای امی ریال نی ایخت چای صورتش مثلا куча видеовиз ҳамаи одамо қариб ному фамилияш ҳам айхт чай ному фамилия дорин реҷа در پاسپورتش جلالدین بلخی نویسه اگر نوحیه خطلان در داخل شوه همون طرف رحمانова مولوده حکیم جانونا من زنگ زدم جلالدین بلخی وزارت کارهای 2000 ده بچه پلنگو 2000 ده از بعد برنامه اینترسینگیش سر میشه و مده نویستن اولی بین ای دیگه اسم نویسانه ای دیگه یا برات دیگه هم ویدیو کردگی بدیم فریب کردگی را یادش نویسنده که ما بالات شکایت میکنیم میگه آدم در ریانیماسیا خواه شما ویدیوش کردین و گفتم بچی برای بنویس بعد آدم فریب کرد یعنی در ریانیماسیا خواه رفتی فریب کردگی تو خطا میشه خط داده میشه بعد یا خیلی همین دزد زور میگه صاحب گو آباسته ماشینیکو خیلی سلیش کم نگلی بعد میشه نه سریوزنا کم نگلی هم با خدا قسمه گفت که زوری میکنم بود با وزارت ما گفتم مراجعت میکنم با وزارت کارهای داخلی اول گفت заявление табиги بعد پول تمیتیم بعد گفت چرا تا آدما رو ایره میزنیم آخه گفتم چرا ایره میزنم من چیزی که گفتم حقیقت میگم گفتم با مقامات داخلدار مقصد مراجعت میکنم ات یگون کپک نمیگیری даже перепискош هستم یا گپی دیگه در اینجا مهم است من همه پیچیات ندیدم از همه جای مهمش همینه که شما یگان خیلی دگاور بین نیختون دارین بین شما و او بزیبش همینه که دگاور نیست کاکا انا که نگاه کنید как раз همین جای گپ اومده در بین همه میگم وقتی که شما میگین که ما باور کردیم در اساس اونه که همش افیسیال نبود آفیسیونا شدن دیگهش نگاه کنید خدمت رسانی چند نمود شک ها داره مثال میگیریم اینا از من میگم که برادرم ما
کسی که بیا گرین کارت پر کردن نمیتونه ما پر میکنم مثال اینم قیم خصومو همو حق خدمت گفتگیه که این پنیت نه یگون کاری غیر عادی نیست یگون کاری دشوار نیست این همه میدونه که این کاری آسونه میشوه که یگون داغور دایجا نباشه یگون آفیس یگون چی دیگه نباشه لیکن در حالی که آدمو میگه که ما اینه خدمت رسانی که در شما پیشنهاد کرده گن که هزارو دلار از خود میکنی در بین این کار و آدمی که میگه ما آفیس دارم ما افیسال کار میکنیم او باید داغور داشته باشه و در همون داغور نوشته شده کاری بین شما که در حالتی نکردن چی باید او کنه یعنی که طلبات شما طلبات او обязанности شما обязанности او در پیش یکدیگریتون و نسبت به آن همون داغور اوجت لوبوی خی زبان و دراز لوبوی خی کار میکنی در این کار شما اگر که نمی فکت دلیل و دکازاتتون پریودتون صحبت‌های کردگیتون اسکرین شاتتون زاپیس‌های ویدیویتون اگر نباشه کو یگون کار کردن نمیتونین و پروست میگم من نکردم هست برادر هست هم خیلی آدم دبایمون که داغور داره قریب 10,000 دلار زیاد او قطعش همکاری کرده او را هم خیکیدت کرده گه ای همیزن قطعی چی با او داغور داره شما نه چی با او داغور داره شما نه آخه ما مقصد ما راستی گپ ما باور کردم همچو تاجیک گفته دختر تاجیک خودمونه اتک آذربایجان را هیچ که باور نمیکنه نگاه کرد نوی او دختر تاجیک تا یا که چه هست نیست داغور داشتن نداشتن یعنی که پرینسیپ کاری او اگر که او برای کارش داغور پیشنهاد کنه ازش پرینسیپ کاریش های راست که یک کس کرد دیگه کس هم باید کنه تو ممکن بچه خلاص شو که همسایش فرق نداره اونی که یک کس داغور میکنه یک کس نمیکنه این اوج معنی جدی کار نکردنشون نشون میده یعنی که همویی که طلب میکنه داغور ممکن قلبکی کنه هم آدمی که داغور گفتگی داغور همو رو تفتیش کنه هم داغور قلبکیه فقط داغور خوبیش در چیه که فکت نشون میده این دیستریبیوت نامی آدمو را آزی هم دارش هم فریب کردسته همی هازی هم همی پروسس داد فریب کنی همی خیلی با همی راه همی کارش دوام دادسته ایخی بس نمیکنه مثال بگه که من نه بس کنم همی آدمو را ما مثال همی قدر قرضدار شدن ما هممون باور که ای بانک ای همه جا هم قرض کردیم که ما را کارمون همی بود کنه یک افکت یک اکسپریمنت پسیکولوژیک هم است یک گروه را تورمچیک میکنن با یک گروه دیگر اخرانیک میکنن سرش میتونن که اما چیکار میکنن وقتی که اخرانیکا میبینن که به جواب میمونن خرید تورمچیک رو میکشن یعنی که این آدما نمیستن وقتی که آدما شما گفتید 35 کس شما آبش یک چند کسی را که در شما میدونین تنها میقدره اما ممکن ندونستن شما چند کسی دیگه باشه نگاه کنین که همین آدما به جواب میمونه کارشون کرد سوما گرفت هزار بوکتای دستای گل دیدیم 100 گشته سای مرسدس خاطی ممکن بگرده لیکن در نتیجهش هیچ نمیشه کو جواب نمیگه کو کنشته که نمیسته برات کنشته نمیسته بله گپ ختم شده گه ماشین قیمت خریده خونه و داری نو کرده گه در آذربایجان چی خیلی که شما میگه و جمع خشده خیلی اکای محمد بود دوست آمدگه فهمیده مکجون داشته یک اپا بود اینولی دیا اپا همون فریب کدنی بدن بعد یا اکای دیگه عبدالله نمداره بودم همون اکا مونیاشه گفت که اپا ولی سرسمنه شدن کنی مصف بردگی نگر کشاوه بعد میکن همون اینولی دمده فریب کدن باقا یو اپا بویا اپای دیگه اپای زمیره او را می 500 دلار دادگی شد او را فریب کرد گفت چی قزاقستان بره شما اوجا پدچه میکنین او بیچاره را گیری سرگردان کرد راست خود کرد قزاقستان را او اپا در قزاقستان او را فریب کردن کروچی بکار نشد از راستی کروچی با خیلی بیچاره سرگردان با خونه را کروچی در همجا با اپا را مثلا نکنم مثلا اکا مقصد هم تریبای کردیم بله خب در حالت شما خیلی فقط نمی کار رزونانس میکنیم و نمیخواه میبرویم شد و یگون سایت پایت کانال اینستاگرام مثلا جایی که اینستاگرام دارن تیک توک دارن در همه شبکه اجتماعی هستن خب خیلی با ما دا که ادلو رویشون میکنیم چوشه وقتی که ویدیو را کردیم مونیم شونده بعد یک چیز دیگه که اگر ممکن باشه مراجعه گپ زدم مثلا در نوشتن میشنم فلیش کارت مالش کنم просто камера дилим барои чӣ месӯзад ки ма биромам дилим ба халқи тоҷик худмон месӯзад ки ҳамиқа бародарон меянд мақсад кор кунем зиндагимон пеш бираванд на ин ки пули меҳнати кардагӣ мақсад бигир як касар ки просто так кидатит кунам бираванд просто ай ҳами ҷа висо ма висо зурум омад биромадам ҳами ютубда муроҷиат ба бачаҳое ки дар ҳами россия фарқ надор худ дар дигар ҷоя ба ҳами шахс мақсад бовар накунем пул натем
мақсад ки и оқибати соз надора ҳамин та ранги мо воре фреб мехӯрем дар ҳамин рӯи ҳамин шайтонӣ ҳам мавлуда воре роста мо муроҷиат ба ҳамин вазорат корҳои дохилӣ мекунем агар ҳамин сари раи ҳамиёро нагиранд агар ё бисёр одаморо бисёр дар доми худшон мезузан фреб мекунанд бо роҳи ҳаромхӯрӣ бо роҳи қалубӣ зиндагишонро пеш бурда зарраи ай худо наметарсанд. Ози ман шуморо як гап бигӯм ози роҳат кунед ҳамин пеш ай худат Абдулло вақте ки чӣ кардӣ ман гуфтам да тайёр бошӣ ку гуфти вақт намута пеш ай худ я бачаи дигар мо сёмка кардем ҷолибиш чие ки ҳамуам бо ҳамин виза фреб кардагиан ша медонед чанд сум угадат кун просто се кас ҳар се шумо ку угадат кунед ку чанд сум фреб кардаги хайна шуморо $1000 тараф 3 то 5 доллар 80,000 сомон як одама мегӯям ки ту қадар сума барои чӣ додӣ ту ва вообще дар кадом намуд виза ту бояд қадар сум битӣ ва гуфтам ку номбар камура дар чӣ фреб кардай аввал мега ки 30 чанд ҳазор рубло қати гуфтесай мега барои фалон хе справка баъдан бо гуфт ки грин карта пур мекунам 40 чанд ҳазор дига 50 чанд ҳазор дига барои грин карта просто пур кардани грин картаро 50 чанд ҳазорша гирифта анами тамора кашонда ин амуро хеле майда кашонда оварда ба гуфтам ту куҷо кор мекунӣ қасум ай куҷо гирифтагӣ мегам Москва кор мекардам 20 чанд ҳазор шайхимай аз талинша қарз гирифтам ай бародаром ки мерам хориҷа кором сад мешава метимтон худ мегӯяд за Тоҷикистон бо бон кор кардаистанд да яҷо тасаввур ки 80,000 сомон ҳама одам буроварда гуфтам дар рафти ҳамин қадар кор одаморе ки аямо қарз гирифтӣ ҳамо трая бор нагуфтан чӣ кор кардеси мега гуфтам ки хеле хеле кор хай бовар кардан бине бача просто ин хеле аст балки мо ака беҳад ростона хиёл мекунем ҳамин хеле фреб кардан ба ҳамин сабаб боша хай дига чӣ кор мекунӣ хай набин да бачаи шӯхӣ нест бача 80,000 сомон ту буброри битӣ дар муддати хеле ҳам дароз ки дар ҳамин байн як одаме пайдо нашава ки тра бага ки брат тра фреб кардаистанд ҳамин ҷамоъро мака антари кардагиам аввал даи қисма гирифтагиай дурӯғ аст айбан ду моҳ гузаштаг як кор дарои мекуна мега ина кор тонбур омад тонбур омад дурӯғ агани ҳама фазилка ина 50% дигара сума роӣ куне ё $300 дигара роӣ куне $400 роӣ куне антари короче мардума бидем ира монда кардани бдительности меган вақте ки ту уже муддати дароз мекаша майда мекунӣ баъд ин мисол шуморо роӣ карда ку айҷа ба уҷа брен дар рафти ҳамин корот худос мести фикр мекунӣ ки хай ман ҳаракат кардам нашид ай уну мебинӣ ай ситуатсия мебинӣ барои ҳамин хаб мекунӣ мерай мегӯӣ хай нашид то одаме ки на ғалта ай моҳи август сентябр спор демака гуфт ноябрда уже меброя уже мерен шумо то декабра мерен гуфт неки мака мо то январ аҷдат кардем баъд январ нашуд ай баъди қариби феврал мо уже гуфтем сума возврат кард ана баъде ки сума возврат гуфтем ша уже 2 моҳ ирӯз пага баъди моҳи март уже дига алоқа буромад пайда кард роста ҳар вақти ман менавистам мегӯфт ки ту ягон сум намегирӣ барое ки ту медрои группада шантажиро мекунӣ ман ягон шантажир будам просто бародароро клиентуро айра ҳамезанӣ ин мардака мегуфт ки клиентуро айра ҳамезанӣ ин мардак мебурад байда камкам мегуфт бачаҳо короче ҳамаам тарика иста ира мегирифта гамтари мекард ира чанд бор гирифт группаро маҳкам кард удалитум кардаш чанд бор ва группаи хича ташкил карда буд дар ҳамун группае ки ташкил кардагӣ буд 250 нафар одам буд ҳама бояд ҳамихи сипоридагӣ бисёруш жда доштанд вақте ки дидан ки ай ҳеҷ ка набромад ҳамин коди мигрис меомаду тамом бояд внж карта биёяд ай ягон кас набромад худаш уже да самни васакини дуромад ки ман мақсад уже агар камтари дигаам хел давом додан мегирифт бояд дар группа уже фош ширеста буд иш мегуфт ки мисоли дурогӯай уш мегуфт ки мисол и фреб мекуна ҳама одамое ки ҳамин гапҳоро мегуфт сразу ҳамаша заблок мекард ки мақсад ай иш ба уш нағалта ҳамин гапҳо ва дар ҳамин ҳолат ҳамин хел рафтан гирифт уже оста ҳеҷ кара дига ходи гап задан намон группа кор накард ва мардум уже пароканда шидан гирифтанд ҷози абра дига нависонда умар так
Эйни ака дидиам агар Случайно. 35 одам мебурмад бисёр зур мешида, неки набурмад. Случайно я ба ҷои телеграм не беҳад одам бисёрай, дар ҳақиқат одам бисёрай. Ягон ҷои чизиш нестай ки мисол не ҳаст дуруғ ҳаст боша. случайно ма чӣ кардам ам одамо нафаҳмидистан то одаморо ссилкаи телеграмаро ишон кардиан ки убай анака дар телеграми ма дар описанияи телеграми ма чати ма ҳастай анака ссилкае ки ти роӣ кардагиша дар аму телеграм чати ма да нависондай ки эфир дар куҷое ҳозир ма бовай сарака роӣ кунам шо бисёрш намедонанд ака, бисёрш намедонанд, ҳамин сабаб наметавонанд омада. Ами агар Ака ами силка дорад, силка эфир апарто ака, прямой эфир мебурам. аммо як сурати мавъударо мемондӣ, агар мисол мегуфтӣ ки кӣ мешноса ки Ма- виза кага мумкин байн мо ҷамъи- бошам бачаҳо. ссилка эфир дорам ҷиқиданӣ будам аиҷа биромадам а эфир дар эфир телефон пайваст шидам биги копира кадама партош ман меҷиқам дар эфир через телефон пайваст мешам بذار دیگه رو داد دیگه چیز را дама парт барои ҳамин акай муҳаммад як коре кине ки эфир дуромада агар мега сумоморамо агар ака гирифта накунем сумоморам агар ака гирифта натонем гап дар сари сум нест гап дар сари ӯ ки масъала дига мардуми бечора мисол сарда накунем ӯ ба ҳамин хотир ака хесем буромадем ки мисол дига мо ки ҳамин шатара хӯрдем би мардумда дига дарс шавам афтад дига накунам ҳамин кора мисол ау оки падаро пускай мо сумам нагем лекин пускай ҳаваё мисол язо сабина мисол конечно дальше наравам дальше мардуми камбағали ғариба мисол бечора фиреб накан дар хинаки меян мисол кор мекунан дурай падару модару фарзандаш исмуклек кор мекунан мега беҳбуд шава ӯ фиреб када гирифтаистиан мисол бале умар даст я бор даст вардор ман найдистам та дар эфир умар дидестен ягон кас умар Не, Умар нест, может номаш дига. не дар ҷа ҳам умар нестега мега брат эфир дуромадам чӣ хел бидуром ки действительно инҷа камтар дуромада мега чӣ хел бидуром ша нафаҳмидам агар дуромада боши бо чӣ хел бидурӣ уже дуромадаи ман хел навистаи ки дуромада чӣ хел группа. вай группа просто дуромадаги бале так ман бовар намекардам ин қадар қинай эфир дуромадан ҳозир як бор дига ссилкаи прямойро мекунам ина ҳам ссилкаро пахш ки брат ина ҳамин ссилкаро як бор пахш ки бале хуб мешид мисол шумо муроҷиат ба мақомот кардагин ва ё ҳатман мебинан ин видеоро ҳамин қадар количествои одам дар иҷа зиёд мешидам хазур мешид хаяки иҷа бисёрш ман фикр мекунам бале ҳамин хотири нафаҳмидан намедонам ба худо қасам ака метарсам бароям наметавонам то ҳозира бародар то ҳозира бовар мекунанд ки пулошона бармегардонанд одам то ҳозира ин хел дилканда нестанд мисол намедонанд як кампир дар хитой карочи вақти ҷавонишда қатъи як ҷавон шинос мешидаянд ӯ ҷавон мегуфтаиша ки мегирим та баъд байнда чӣ гапе мешава ки вай дига провинсия мерава ҳамон хел гум мешава мерава ин кампир 90 чанд сол ҳамура ждат мекунад 90 чанд солаш дига кампири девственница ин ранги ҳамин кампир мешава хеле ждат карданда ҳолам умед дорам ки мо бояд сумона бигирем я хелиш мумкин ҳамин хотир гап назанам то ҳозира ваъдаҳои дурӯғ умара дидам так ба ҳамин гуруп 35 касаи мо бо одаме ҳаста ки дар ҳамин мавзӯъ ака хабар кашидесай мақсад бизи кайсае ки ана шуморо дар мақомот додан айболотум ариза нависам ин сусу хабаркашӣ кайсае барои ки ба хотире ки як сума битонам не айхи чонам доранд ҳозир ман барои чӣ хотир ҳар як кадоми шуморо пурсидам ки шуморо ки савед дод ку ман подозрение доштам дар оне ки ҳамон одамое ки шуморо савед додагиянд одамои худшонанд мақсад ки бояд паҳн кунанд мақсад рекламаи хеле живой да салом алейкум бачаҳо нама ширкати визаи апай маълуда ма кар мақсад документҳоро супоридем ина венҷера получат кардем метавонед ба дили пур муроҷиат кунед апай маълуда
طریق کارم راستم میتونم میدونی چقدر بخشش که من جواب میدونی چقدر گو پهن میکنم پروستا وقتی که من ویزا برمی سپاریدم مرا گفت که یگون کلینت یگون شناسو تا بدرور مقصد فیروت که $200 سری هر یه آدم میتیم تو او پدر ترامات ما زمین گفتیسم کو اینم خیلی پیوست میکنن ووت اینا یعنی که رنگ پیرامید کرده گه رنگ پیرامید من همین شناسم که من چخیل فیروت میکنم شناسم که وقتی که من ویزم اولی تیار نشده است انا اگه تصور کنید که انم آدمایی که شما را توصیه کردم ما در اول برای خودت پرسیدم که اینجا چی گپی هست انم آدما اینم خیلی هم شما را فیروت میکنه سومی که شما دوای میتین تاکش شما میتونید همه آدما رو هم بقپین یا کم کم خیلی ایسوسو بکشید آدمای توصیه همه آدم که تلگرام اکا تامچه دودگه همه آدم باید خروت میرم پس که من خروت میرم او اکا کلونسولا این بافکن تایی 50 هست همون مردم من قچی گپ دادم او قزاقستان را اوران در آسیا بود قزاقستان را قچی گپ دادم اوران باید گفت نه قزاقستان میگم باید فقط همه آدمی که من چی کاری بود همیرا نشون دادی بدن ماولارا اوران بعد همه قزاقستان دیگه هم که گم شد را خیلی هم کارش نبود میکنم میره و یا آدمی که اگر که دیستویت لا آدمای خچون بدون همی خیلی او آدمی که ترا کانتاکتی رو میکنه و حرکت میکنه که قیت بودالش بکنه تو دیگه یافتش نتونی عمر ما گل استاک شدگیم خیلی там بالا اکران تا نگاه که значок میکروفونای دبرش کامرای همو راجق آواز کشوده میشه میتونی گپ زنی ایجا ما разрешит کردگیم توجیه که میدونم یگان توجیه کاری کردگی نیستن یگان توجیه کاری کردگی نیستن ай ҳама да интереси медонӣ мада чӣ ба граждании азарбойҷону меравану тоҷику намераванд ин хеле компанияҳо брат мекунанд рӯй мекунанд барое ки агари хеле компанияҳо агар вообще рӯй накунанд ӯ наметавонанд продвижение карда мақсади гап ки мисол 100 та 120 тараф фреб мекунанд як агар ҳалол нашава ку бояд 5-10 тара рӯй мекунанд барои чӣ барои хотире ки ӯ бояд дошта бошанд як факте ки нишон бутанд ки мо кардагием дар случи ягон реклама дар случи ягон чи дига мераванд ина марҳамат ина пурс мо кардем ина мо рафтем база барои базашон доранд оё ҳамаи инсонора як варианте ки сарашона бигиранд ҳамаи варианте ки агар ҳамаи сафорати тоҷикистон дар шаҳри баку агар ҳам бародаро ҳамаи чорабинӣ кунанд агар ворақ онҷа меқапанд меёванд а так мо ита бугӯ ягон шинос ягон не ба шиносу ба одам хеле намешавад инам хеле резонанс мешавад сару садо мешавад дар интернет мебарояд муроҷиат дар мақомот аю тараф ваё мебинанд дар натиҷа уже кор меравад ба ҳами хеле кор мешавад кашокаш мешавад просто так намешавад хеле кор просто ака ягон выход наёфтам ростига ма маҷбур шудем ки даже ҳаминҷа ромадам ки мақсад ки ҳам бародарои худ бинанд мақсад ки ҳози ҳаминтари кор шудеса ҳаминтари фреб карда гашт ба одамое ки як чизаш факт айда ҳози палубому коррупсия вуҷуд дора охи ҳама медона коррупсия вуҷуд дора ягон ҷои пинҳониш нест одаме ки суми калон қати кор мекуна худ машиникам агар боша парадокс метава не ки машиник ҳами қадар калон шид ҳами қадар қабиданаш душвор мешава медонӣ чунки биромаданаш осон айша худишда пора додан осон айша мисол ягон ҷои нами масад дар Россияи просто такай агар дар Россия боша биромаданаш ягон ҷои мушкилӣ надора дар бакуи навози баку да гуфтӣ мисол хай ҷора медоне ки мисол ҷа Америка неста ки нигоҳ накунам порайтра ҳами хотир душвор мешава баку да заявление нависта будем тариқи электронии почта не ки рафтан милисо дидана не ки чхеле ки ягон чорабинӣ накардам бале ба хотири ки мақсад хай шумо шаҳрванди ҷо нестед охи не ки всё равно бояд бинанд но беаҳамияти мекунанд но скорее всего ё меҷаханд ман хиёл мекунам ки айс меҷаханд доранд ку охи сумои шумо дар кисашон айку хоб мо ромара пас чанд бор поправить кардем ма голосша кушондам не ки и бародарам дуромада натонист хоб бародаро хай аз номи дигаро и бародаро гап задан бисёриҳошон тарсанд бисёриҳошон надуромаданд гарчанде ки чихе ма дар аввал гуфтам бародаро 35 касанд действительно бародаро ҳами хелам ҳаст хай нем қадараш даромад чӣ гуфтанем ҳушёр бошем бародаро аҳамият битен просто так бовар накунен ин чизе ки дидем бояд дар дигаро дард шавад ва видеоро паҳн кунед дар ҳама ҷо
ва муроҷиатаи бародарам дидем ба мақомотҳои дахлдор ки ҳамин масъаларо бинан. хуб, ягон чига гуфтанӣ бошен, агар илова кунӣ набоша, агар ҷамъбандиш мекунем. чӣ мақсад бигем? мо гуфтанем ки ҳамаи коре ки ҳаст ҳамаро ҷиддитар бинам. мақсад ки агар ира сара ёр нагиран ё бисёр одамро фиреб мекунам. бале, 100% дуруст. хуб, тогда агар ки суханон бугу. ака бахшиш эфир дар ютуб нестам? не эфир барои сабти барнома ё гуфтам бисёрӣ медуроем. Ман як ба як запис накардаму через эфир кардам. инҷа бояд 35 нафар медуромад. ака ман намедонам чӣ ҳисоба ина ки хеле группавои коро дар ҳамин темаҳо дар ман бисёр ғалатӣ дагиям. бачаҳои худ мо намедонам чӣ фикр мекунам, бисёр хафо каш мекунам ҳамин темаҳо дар ман дагорем. ман ина дар таҷрибаам блогерӣ худам мегӯям, баромадагиян ҳар я одамо я намуд фиребошон кардагиян, мега ака нем хеле фиреб кардагиян, нем қаби қасум, мегӯям ки талаботи ман меяе ки ман мебарам қайти лицо на лицо гап мезанам. не ака дафку мега. чӣ ман мегӯям? не ака дафку медонӣ ки ҳамада тарсаш ӯзу беста. бештар чизе ки мара бесид мекуна, я хелшам дағалам қатиш гап мезанам, дига ҷавобш наметам. медонӣ чӣ мега? угадат кинен чӣ мега? Просто ради интерес. угадат кинен чӣ мега? бисёриш. мара бугу. хонагӯёмон мебинан айб мешавад. хонагӯёмон мебинан айб мешавад. вот молодец, вот ана то одами не ки ба хонагиёмон мега мебинан айб мешава. бача 4000 5000 доллар фребш кардаган мега ака хонагиёмон мебинан айб мешава. ина чӣ мегӯй дига? получается ки метони шер бугу. тасаввур кун ки метони ки я одама фреб кунӣ, агар ки тра угражат кунад ки мерам ягон кор мекунам, ту метони битари бигӯш, гӯш ку ягон ҷонара ки отата мегӯм. фикр ки вай намега ки отаи тра, ту вая мегӯй ки ман отаи тра мегӯм ки ман тра фреб кардам, ва ягон ҷо намебуроя. чапана шида ба худо логикат мешкана, чапана шидаги аммо майло, медонӣ чӣ мега? овоз гум шид ки убайд овоз озмие медонӣ чӣ мегаам гуфти ҳамҷо гум шид дӯстш. мега ки ту шавҳарта бугӯ ки мақсад ӯ намедона ки ширкати мо чӣ хеле ширкати моро метона ки угражат куна. чӣ хеле? мақсад ки ман ӯро вақте ки гуфтам ки мерам вазорати корҳои дохилӣ дар мақсад муроҷиат мекунам, мақомоти дахлдорда. богум шуда овоз чӣ мешава овозитра? ҷои интерес нешида, ми ҳами кино нав ҷои интерес нешида, овози брат гум шуда. 18+ чӣ? овоз та ба фикрам запикат мекунам брат убайд ки Абдулло. намедонӣ омадеста. вақте ки ман гуфтам ки мерам мақомоти дахлдорда муроҷиат мекунам, ӯ и гапи маро фикр кесам, я ӯро угражат кесам. просто хиёлиш ки просто мегӯ намекунӣ. намедонам ростига. мега любой ҷобре чӣ кор мекунӣ кадан гира ягон кор аз даст намеёбӣ. серьёзно қабул намекунанд, короче ҳамин гафа меги серьёзно қабул намекунанд ахчон. дилшон пурае. мега ҷо муроҷиат ки медонем чӣ кор кунем. не кардан дар корае. як гапе ки агар мисол мегирем да, агар ки сумам биҷихан систам кунанд, ягон маслиҳат пасиҳатам кунанд, агар бироя дар ҳолати я одам муроҷиат кардан метавона биромада. вақте ки жалоб зиёд мешава ку всё равно вай аз защит карда наметавонанд. агар ягон тағам агар боша ку вақте ки я одам жалоб мекунад, тағаш хайз ҳифз мекунад. 2 одам, 3 одам, 10 одам, 20 одам, 30 одам, 40 одам, 100 одам, 150 одам тағаш мега гӯш ку паказухада мисол ина чӣ хела вақте ки гапш мезанӣ ӯ мега ман ҳеч ка наметарсам. вақте ки черезшиносои худаш мефаҳма ки на самом деле амира интересоваться кардестиян айдимшон уже хавотир мешавад, через ва ё мебуроя мепурса ӯ а так дар рӯи ту гуфтан мегирад ки гуфта ман наметарсам. психологический приём ай ки чтобы ки ту даст вардори охи накунӣ. агар не атак тарсидеста сир шабой намета, агар не ридаги ай худаш. барои мавлуда ман муроҷиат психологически одаморо ба чиво мерасонад ки одамо аён пулош нехелиш аён пулош отказ карди қариб меган дар седа ҳамун бачаҳое ки дар оғози набиромадан гап заданда бигӯяд ки хай набиромаденам чтобы ки хонагиҳотон набинанд айб нашава.
бинависен, ҳадақал бинависен ҳаматон. Аммо Абдулло да куҷои? Абдуллои дигари да куҷои? намедонам гуфт медуромозӣ дуромадагӣ боша. Ман ҳаминҷа як кас ай бачаҳои шумо як кас Умар нависон, як кас дига аломати савол алло. Манам дар эфирум пайваст кун. Аломати савол ҳаминҷа. Аломати савол ин аша. Як та Абдулло ҳастай байрақи Европа савза карда. Разрешит кардам, аломати савола разрешит кардам. Так бо кия? Дига ҳеч кана нест. Я Умар буд, Умарро разрешит кардам, натунист далчи гап зада, ба фикрам сарфам нарафт. Аломати саволам разрешит кардагиам. Пахш ки микрофон та гап зада. аммо акай Абдуллои дигари медуромад ӯ бисёр ваё шабо қатишон медонам мақсад ӯрам хеле рафтомад ӯ Озарбойҷан рафтагиар. Аломати савол ма разрешит кардагиам, фақат бояд ба хотири китка гап зани, бояд худ микрофон та ҷиқи. Оҳ падарта раҳмат, як ҷон ташаккур. алёс. Салому алайкум бародаро. Ва алайкум ассалом. Там аз ҳамиёй брат? Қатъи ҳамиёй? Акай Муҳаммад салом. Ва алайкум ассалом. Теҷи хуб брат? раҳмат, худо шукр. Ку гап за ку яда сухани нав бо худат агар дар ҳамиҷа будӣ гӯш карда бошӣ, ягон чизоеша ки бо ё нагуфтияни? ҳамин акҳо гуфтам, манам рангиам уно. Айнан ҳамин хелан там ҷабрдида. ту киҷо раки будӣ? ҳамин Англия охи. Як сол меша ина гаштем ҳиҷрат кардам. Чанд сум расход кардӣ? Ну, общем, дукас примерно $2000. Примерно. ҳамин одамое ки як касе ки мебурояд гап мезанем, як касе мебурояд гап мезанем, мегӯяд мо 3 касем. Ҳамин 35 касе шумо ба фикрам ки 140 каса дар ҳамаш ҷура дора, яшкаш хатиҷа дига дора. Аъзо дора. Нехам, хе. Касоб чи чанд ха гуфтӣ? $2000. Ну, плюс-минус расход оке. Дар асоси чӣ бояд шумо да виза мекард? Ҳамчун ки? Дар чӣ хел шумо ина мақсадам дар Великобританиям бояд причина боша барои омадан, бояд ки асос боша. Мо мисол через виза омадем. Шумо чӣ? Ҳамин номаш чи Telegram кор дар Англия ҳаст ку, ҳаминҷа дарондем. Як кас пешниҳод кард, карочи ҳам хе мавлуда гуфтаги одам виза мекунад. Хе даромадем, гап задем. Ҳеч мақсад чӣ мисол савол ҷавоб кардем, чӣ бовар кунем. Як-ду видео рӯй кард, ҳамин хе бачаҳои тоҷик рафтаги. Ну хай гуфтем бовар кардем, тоҷик гуфта, тоҷики худамо гуфта мусалмон. Шумо да гарантия 100% додан, пеш аз сум додан ки 100% мерен. То Ӯзбекистон рафтем, мисол очрат гирифтам, Ӯзбекистон рафтем, уже неки фиреб хӯрдем. Ма просто бераҳми ҳамин одама ҳайрон мешавам ки одама так фиреб кардан ё куҷо саргардониш мекунӣ, Ӯзбекистон рӯиш мекунӣ. Не, озе мақсад документҳо кардосе буд, мисол то Ӯзбекистон рафтем, очрат ҳамаш буд, мисол рафтем, реально очрат гирифт, мисол уже рафтем ки данимо короче буду ким чи намедонам, короче ваҳо договоршон нашудагими пул напафтагими. Ростам хе фиреб хӯрдем. Нигоҳ кунед, як чизи обши мегум дар ҳамиҷа дар умум. Якум, ҳамира ба ёд бигирен, якум. Ягон намуд визара ягон ширкат ё ин ки ягон шахсият намекунад. Не, рост. Худи ҳамун давлат решение ки бале виза метия наметия, худ давлат чӣ мекунад. Агар ки мо аз ин хулоса барорем, ира мефаҳмем ки чӣ ширкате ки мекунад, ширкатҳо пеш аз кори ҳамира мекунад, короира ки анкетаи шуморо пур кардан, шуморо номнавис кардан, дигар корра ягон ширкат виза намекунад. Агар ки мо ира бифаҳмем дар сармон, ба хулосае меоем он ира мефаҳмем ки ягон ширкат 100% гуфтан наметавонад ки ту мера ё ин ки намера. Яъне ки парадокс метава, бале, лекин любой ширкате ки мега ки ма тара 100% гарантия метавонам ки ту визара мегирӣ, будон дурӯғ мегӯяд. Барои ки ира намедона ягон ширкат намедона. Ина вақте ки визаҳои то есть ки рабочий виза буда кози нестай, оз намедонам мушкилтар шудагия. ҳамун вақта ман чандин одаморо кӯмак кардагим барои чизошон, анкетаҳошон. Лекин ҳамун анкетае ки бояд ту пешниҳод кунӣ, мо ҳамуро мекардем. Яъне ки ту анкетаро тайёр мекунӣ, мемонӣ. Баъди анкета рӯй карда мешавад ба консулствои вай. Баъдан то ки худи Британия
адобрид мекна визаи ура ё ин ки намекна нама медонам на худи одам медона на ҳеҷ кас шахсе ки ҳамира мега ки матра гарантия метам 100% ки мерай дурӯғ мега мошеника мегуфтан ана ё мегуфтан ки акаҷон агарам кори шумо нашава пултон вазрат мешавад инами калимаш шаҳодат метавад ки дурӯғ мега ваъда мекунад лекин намекунад дакамса барое ки кор худаш ҳама хеле ҳами имена виза ҳами хелиай ҳеҷ ка наметавонад 100% бигар барои чунки хулосара ваё намебироранд британия масалан метавонад давлати британия худаш нигоҳ мекунад ҳамаи короти 100%ай то мисол ҳақ дорӣ ҳамаш ништияк эми просто як сотрудник ҳаст ки номҷа мегира просто отказ мемона решения всё вая ҳеҷ ка мумкин ки қади занаш ҷанг карда настроенияш набуда онҷо отказ мемонад всё интани мешава хай мақсади мо акаи муҳаммад ҳамин ки мисол хай пул проблема не мисол ин мақсад дигар тоҷико уже вай нашавада мисол бале чи фреб нахӯрам мисол ҳамиҳо ин шӯхӣ нест ки ин қадар количество одам бале як Абдулла бо WhatsApp групп равин бача дар группа бисёр аст так ҳозир ма дар ки роӣ мекунам абдулло да ки гуфтак дар иҷа телеграм наомадагиян ҳозир ма абдулло матар ссилкаи прямой роӣ мекунам та гузошид абдулло ссилкаи прямой ҳами эфира як бор поправит ки дороян ро надоран агар ҷанбаст мекунем ба ҳамира барое ки вақтам хеле зиёд шид бо ма кор дорам далчи ҳозир ма ссилка роӣ кардагим ҳамаро просто биҷиқчиликта бес копировать кимон ссилкаи прямой вақте ки меҷихан рост эфир мегзарад бачаҳо кадоме ҳамиҷа дурамага гӯш каси будурӯен ами гуфтаги акай муҳаммад акунем дар группа будурӯен фармои дар эфир мебурем я 5-10 минут дига меистем хай нигоҳшон мекунем бародаро баъд ҷанбаст мекунем барое ки Абдулло буд ки Абдулло чӯтана дуромадист ин қайс 40-50 одам 4 одам дуромада 35-40 нафар ҳастем бо ҳами байни групп ҳам вақте ки гап меравад дуда ҳамун маълуда кадоме мерасона ки мақсад айдами ту одамай барои чи айдами ҳам хеле одамо ҳастанд тра бояд бихафан ҳамихе вай кунад ту типа ҳами корора дар ҳаққи ҳама мисол ҳамхарӣ кадеси мекунад рост акай итаре ҳаст ки ҳақиқата гап мезанӣ ку бо тоҷик худ бо гап ҳами бара ба ура мерасона о бисёрш метарсад прямо эфир омда мақсад шарм медорад намедонам бегӯем прямо эфир биро шарм медорад намедонам чӣ шарм медорад ҳозир мо даим бора гап задем камтар пеш хонагиҳо мебина чӣ айб чӣ метарсам мисол ҳаққи худша гап мезана мисол кафе будакча гап мезана бале дуруст не ки бисёри одам гап забрад ҳаққи ҳуқуқи хита мисол мегум талаб кунӣ ягон ҷои айбиш нест конечно чӣ метарсам мисол ин ҳам дар қонуни дунявӣ ҳам дар қонуни динӣ дурустае аз ҳаққи талаб кардан барое ки ба як азобу ба як меҳнат мекунӣ кор мекунӣ мебарӣ рости гап ма дигарора намедонам ман қарз кардам гирифтам ҳам хеши апай замира дуромаги ҳами телеграмда замира бӯиш кардам разрешит всё ма замирара голошо кушодам худаш аю тараф бояд пахш куна кушояд роя замира кушодам маме апара Ӯзбекистон рӯй кардам Қозоқистон рӯй кардам ма дар ҳамаи даводавшон сарам вайрон мешавад ки одама чист ҳаргардон мекунед шумо медонед ки ҳамин кор дурӯғ
این برقصکاری آدم هایده یقینا تو بدونی که چرا تاجیکستان های گشته ما را در ازبکستان روی کنی رفته داود و دتنه چیزا بینی که تاجیکستان نویستگه این ایجاش در جاو که نمیشه و مثال راه دراز پولی رسخود لیشنی بله زنگ میزنیم عبدالله ما سل کرد نوی که روی کردم رویشون کرده تا در اومدی؟ مرا میگم اوه من ترا سل کرد پریموی روی کردم برای واتساپ روی کردم اول هو روی کردیم نه هوزی نو در تلگرام نه اوه هوزی نمیدونم هوزی ما اول سل کرد تلگرام بدی هوزی سل کرد پریموی خیلی افیره وقتی جخم پریموی افیر میگذارن همین را گفتم کو رویشون که 5 زمین روزی گذاشتون میکنیم بعد جان باس میکنیم ما الشین هوزی رویشون هم یک کار کنید گروپ در روی کنیم پریموی افیر زمین را کشودیم ندر اومد تو از که کشودیم شخ پیوست نشید اینه در درویم هوزی روز میتروی افیر замира голос кушодагиай то есть ки иҷоза додагиай барои пайваст шудан бояд хитон пахш кунем дар рӯи экрантон ҳастаем ҷо значоки микрофону ва камераву дигар просто видеотона ҳӯй накунем просто гап занем бале ура метавонӣ ки голоси холи тамони метавонӣ ки байд чӣ хеле ки дар хитон қулай аст хоб 7-18 то 25 интизор мешавем я 5-7 минут дига ҷамъбас накунем безеб брато коротон безеб кай муҳаммад салом алейк агар иҷозат боша як чӣ бугум ака ҳами ҳами одаме ки ҳами акора фиреб ка агар реални ака мо озда як завод кор мекунем марорни ҳами занак ҳамо одам да предлагат ка агар ки короче ҳамуҷа мебара гуфте сабадака ки охираи моҳ сум мегира $300 бояд роиш кана ма гуфтум чанд бор бовар кард ма гуфтум ки ё қити ягон чи масалан гарантия дорам одам ки ту мераи масалан ҳамуҷа ягон документи додааст ки реални ҳамиё фанистан мегаи не таваккал ба худо ина мехоҳи ба 4 ҳафтаи сай гуфт бояд охири моҳ ако олег шаб гира $300 ҳам да отправит кунад ка хай значит охири моҳ олиша мегираву баъд дар барномаи навбатӣ мебироянд канали мода аки шанавидум ма бовар ки чанд бор гуфта гози ҳами хостум гап занам гуфтум аввал аз натиҷаи ин бачаҳо дидаистем ки дар барномаи следующий вай меҳмони навбатӣ мешавад мутаассифона албатта хай инаи факт мешавад мо нишонаш метавонем барномаро акай муҳаммад ки ҳам одам бале нишонаш буда шӯхӣ лекин нишонаш буда мо намехоҳем як кас лишни чӣ шава ҳамира бибина нишонаш то запис мешава ё ки скриншот камера бигӣ барое ки рӯзи якшанбе мебирояд якшанбе дигари мебирояӣ то учена роӣ накунада фамилияша бигирам ҳозир манам рости акаҷон амира чӣ кардам ина запис экран кам хостам бо худам гап занам бугум ҳамин чиза ки ҳама одам дарои кунам ки реале ма история тараф фаҳмидам роиш ки браҷон бугу ҳамо $300 табрадан да кисад бизаву накун саломат бош ҳазор ҳамат калон акам боши браҷон ина мисол бишносенуш инами арӯсакай акай муҳаммад чек ҳамаш ҳаст вақти монтаж мисол мепартоим монтаж мемонда бале чек ҳамаш ҳаст мисол переписка гавзего ҳамаша рӯй кунем як сол мешавад ваъда метиҳад акай муҳаммад лабай брат агар ҷинояткор дастгир шава представед кун 35 ба 1 шариф ҷанг мешуда бошад медонӣ ки ҷинояткор бо духтара як бор тасаввур кун хавра бигӯ ки бояд тараф духтараи 35 нар ба як муддат тренд мешавад як сурати ҳаст ай мемиш мекунанд ку як духтари шитагиаю баъди хеле бачаҳо дар пичи қатор истодагианд ку ҳамура мем мекунанд дар ти представед ки дар иҷа вай мешинонию 35 каси дигара пичиш мемонӣ интересный мешавад не мумкин зиёд бошад а группа моя удалит кард примерно 35-40 нафар ҳастем бо мисол 140 чанд одам ҳайда бо медонам то ҷои мо медонем мисол иқай то ҷои шумо медонем иқай мақсад карда нашавад мумкин ки ҳисоб карда нашавад ами гачиш дама ҳайрон да ака салом алейк я бор дига на бали соброма мегум ки
таваллуди 2000 биромад, шумо чӣ хелда доверия кардем? Ҳамиш бо камта интерес. Салом алейкум мега ака Абдуллои дигаре ҳамуро ам бугу будуранша. Кадом Абдуллои пура бугу ному чи нест дега брат Абдулло Назриев. Кабзаки зароб чӣ гуфтӣ? Мегум таваллуди 2000 боша ӯ чӣ хел шумо бовар кардем ки вай промои шуморо Англия рӯй мекунад? Барои чашмои хушрӯ. бинӣ намегӯ 2000 ман. вай просто вақте гап мезана ҳамихе гап мезана ки меги агар $1000 дига дар кисат боша бурори гутиш. Хай ака гуфти ҳама ака Муҳаммад ки барои психологически одамам мисол вай мекуна ки бовариш мекунӣ мумкин дар ҳамин роҳ хондагия охи вайро намефаҳмӣ. Вай ё шаи мисол беҳад опити калон дорад. Уже бисёр фуреб кардагиада. опит дар кор нест хеле темода, аммо худаш пайдо мекунад. Не, акаҷон офис дорад мисол официально мисол мешинад. Официально мешинад суратоша роӣ мекунад мисол. Хеле ай банк занг мезанад, кол центр мисол қатид гап мезанад. Анам ҳамин хеле. ҳам бачаҳо медонанд маълумоти пурра, аммо Абдулло медонад офисон рафтагия, синемишо рафтагия. мо медонем бародарҷон, мо медонем ки кияй чияй куҷояда иҷа бачаҳо ҳастанд чақчақ кардисан, просто ход нависонда ки салом алейкум ака Абдуллои дигарам ҳам бачаҳоро бугу будуроранаш ва ман айта пурсидам ки Абдулло чи нависондагиада иҷа мода дар прямо эфир одамо барои хотири ки мо иҷозатшон битем номошон гуногуне. Абдулло Назриев чи гуфтем ҳамин медонем. Не бародар не бародар Азербайҷан рафтагия. Алекс Шайх ҳоли гӯш кунед охи. ҳоли мара гӯш кунед. Алекс Шайх нависондае ки салом алейкум ака Абдуллои дигара ҳамуро бачаҳоро бугу будуроранаш. Абрад напурсидамш ки ҳаму Абдулло номаш чие ки будуроремша мега ки ҳам бачаҳо медонанд маълумоти пурраша дар бораи офис. Охай мо ира медонем, мо ира хумон гап задаистем. Лекин ту гуфти Абдуллоро будурорем, кадом Абдуллоро будурорем? ҳамо Абдуллоеро ки Абдулло ака Азербайҷан рафтагия, офисон рафтагия, мақсад бисёр чизошона медонад, бисёр нозикиёшона сирёшона мақсад медонад, ҳамо агар медонам бо хубтар меше. Номаш чи нест дега инҷа? Дами ҳаста эфирда? Абдулло Назри? Я та Абдулло Назриев аст, ина пӯиш кардам голосша. Абдулло Назриев агар ин бошад. Анами ака даже одаме ки контракт дора гуфти ку договор дора, анами договор дора, анами ака. Инами ку иҷа биё договор дор ку мо договор мода интерес не, вай договорша чи гуфтия? Договорша ро китама. Я чира нақл кунам ака. Короче бовар ки ханда мега нақл кунам. Короче як одам тимор мега фаҳмидӣ тимор мегиранд ку? ҳам тимор ташто гуфта як кас мегӯяд ки фалони одам ака ҳаму тарафҳои қишлоқ чӣ хеле бо камкам мардами қишлоқ хелеш бо одамои калонсол содафел мешаванд. Баъд мегӯяд ки фалон одам тимори соз метавад, мақсад ҳамин кушоиши кор мешавад исус меравад хай тиморгирӣ. Баъд хай 10 сом монда тиморш метавад, ҳамуро мегирад дига ҳамин дар салафан мепечонад ва ҳамин яхеле мекунад ки тар нашавад, ин дар тай пош намона, ягон вақт ду ин дар гарданаш кашод. Чандин сол мегзара ӯ одами тимордодагӣ мемрад. Баъд як рӯз чӣ хеле мешавад ки хай ҳамин сол мегзара ҳамун фарсуда мешавад, чӣ хеле ҳуй мешавад, ҳамун духтагиаша ҳуй мешавад. Баъд як рӯз як сағираи хар меяд мегӯяд ки ҳамин шумо тимор мегӯед дар худо бовар надорем, дар коғаз бовар дорем, биё ман раҳоӣ кунам чия намемонам, карч қадбақад мекунам, мегирам мегреза ҳуйиш мекунам. Баъд ҳуй мекунам поле хай коғаз кӯнаш дега не хонда мешавад. ӯ одам ҳамо одаме ки тимор додагия дар заводи чун чизе кор мекард ки ҳамин турбора размерш медониста. фаҳмидӣ? номи ҳамун одама навиштая турбаи размери 40 тавуш када метавонӣ. Акай Сем Шариф гуфт ҳамин коро чӣ дар ку? бо поядаш дар навишта агар гишна боши турба размери 12 очка метавонӣ. бо навишта агар сер боши каҷамели фақат размери турбора навишт. 10 сомда фурӯхташа.
این وردک چندی 10-12 سری سال یک دوباره دگردن میگفتن فقط نگاه کنگه ما در چه اینترست ہے همی آواز این خیلی رنگ ماشین IQ میسته اینجا در کانتر شپک پبجه همی سوال بفکره ما در ایتای صد خودم خیلی گبزه اما پس کرد توبه جنباس میکنیم یه چیز دیگر ما عقب بگیم بگو خیلی با همین جنباس میکنیم یورش همین بسیاری ماشینیکایی که زن با بافتون میکنن دا مثلا این بچه ها اوه که با تو همون صورتی همون دختر را که از نشون داده گفتی چی ایکو همین عروسک همون را اگر من به همین برنامه اگر میدیدم همون پیش من اومد ممکن که ما 400,000 ایمان میکنند اگر که من هم 400,000 خریده ندارم ممکن گردم هم میفروختم همون دا میدادم تو ساغره چطا خونده از یعنی جا گفته که اینه براد گفته که صورتش گفت روی میکرد ایره با فکریم که صورت آفیسانی های صورت ایوانه روی کرده گه علیکم السلام سوزه کسی ماتون خوبه؟ شکر احمد یعنی اخیرش یه وقت شما گاو داده بخشده اکر ضرور خیلی اکر سامت خوبه؟ با همین خودی گفتم که همین برنامه اگر میبرمه دائما آواز چطور پسته اکر ضرور سوزه؟ شکر براتت خوبی کارا خوبه من نشنیدم اکر محمد بخدا بهترین آدم رکلام میکنی کی همه اولی کی یاد نیسته؟ ما اکر اوبایدلو اوبایدلو نظریف محکمه چیش کامراش نیست دیدمش سلامت باشی برات کدام شما بسیار رکلام میکنم بهترین اینمی بابانگی تاکر ضرور هست ضرور زوره ما یک کاری خاص دارم که خیلی یک ایمن کسی را که رکلام میکنم ما بسیار تفت بلین نمیشه اگر آوازم داخل اون میسته کیه حسابی که یک دسته در پیش کسی یک تلفن دیگه گیرم من نیسته یک دسته به ما خیلی نوشتیم و میگیریم میزنم همه کسی را که ما رکلام میکنم بسیاری بعد تفتیش میکنم سختی بعد تفتیش میکنم بعد رکلام میکنم در از همین خاطر لبو رکلام ما بی پرابلم های حتی بزر بخدا که خیلی عموما یک گرافیک نگرد دسته کس کیدر کرد میشه چند کس بود خیلی سون پارتوفتان نمی ترسیده کرد یعنی این همی اکای ضرور خودش میشناسه کرد ایوی سررز گرفتن در ده بار ای پولی خودش بیچاره پولی گرفته یک بار پولش سوخت پولی اکای ضرور دیگه بار خودش باید شد دیگه عموما یکم گرم پریجبت تک نیستن که مثلا زمین کیدر میکنه و یکم خیلی میکنه بسیار هم خیلی میکنه عشق خودش بسیار حالتا میکنه باید خلاف من معنیش میکنه میگم بچه و اگر که گناهی تو نباشد چی در کارای میگیری؟ میگه نه کمون بیستم مثلا خیلی تو بو رکلام میکنی سوسی یکم گفت پولش در نمیدونم خیلی بسیار میشوه با فکری ما که بلیت چه گرفتیم بعض انا برامت فهمیدی سوما سینما کرد اکو جداد کنی اگر رو در سیمو پس بعد سومی تو وزارت میشوه و سرعت ویرا گرفتیم اون کارش شما بروا اکرم محمد سه ماشین بگیم یا قتل گاوزن نه یکم برای نوبتی ما اومد سلامت باش نوبت اومد تا آخر اومد همین قدر جنباس میکنیم بچو همین رو بعد تمو دیچو بخشه که همه تو کم خطی تیک توک هم چیزی دور ریکلام میکنم بعد بگو که عبدالله چی گفتی؟ شو شما آدمایی که به همین کار دست دارن مقصد پرتوین شما ده اکای کی محمد امو عبدالله نوشته است بردار شده ایفی تاک اکای محمد چند سال تم همی ایرا یا با رکلام میکنی چنم داره هم دختره که عروسه که چشو بودو سلام الو چی خدمت های؟
ва бардоро як бор дигар дар ҳаминҷа ки ҳами овози ма дахтон намеса ман наметавонам дал шефир кунам овози шумо дахтон намесад имро не фақат овози хунта якам не вақте ки ту гап мезанӣ дубора намеша овоз не чӣ баи хеле ман ҳамаи шуморо овоз надомай мешунавам дама омадест овозшон дубора кар вот ҳаст эхо ҳаст ай кияй не овози шумо дават дубора омадест ман микрофонро гиром кардам бо ки овоза дувайно мара майхтуна мефаҳмоне ки намедонам ки айма мерава ё ки не овоз эхо дора айшмора эхо айшмо эхо омадест ан ҳаминҷа овози кадоми дар байни мо дита устройство дорад ҳамаи борбош гирёб насоз мешаванд тари одам маемоз маят қайдром одам як ду се стоп соз шид ки бида навкишти зароб навкишти ту не бос короче ман наметавонам бардорои хеле гап зад дар нерид мезанам бардора фикротно дар комментария бинависен овозо гум шид ман далши гап зан наметавонам барато барое ки овоз мо хидм дуюм бора мешунавам дар асабу мезанам в общем баромара ҷамъ мекунем ҳамада хайр то видеоҳои оянда бошем ки абло дигар бачаҳоро бугу чиёшона бинависанд агар ки ягонташ агар гап зан натонанд бугу чӣ кунанд метавонанд ки просто записам кунанд ё ки ягон видеоам кунанд мақсаде ки то рӯзи якшанбаи дигара мебура мемонем али акай муҳаммад раҳмат хуб салом панотон бахто саломат ма уже дер шид бародарҷон уже дер шид баъд иҷа овозе худора ман наметавонам гап задам бахшиш дар асаб